ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза беҳтарин чизон моторам ҳаст, тракторои фурӯшӣ беҳтаринам ҳаст, арзон қимат, кӯҳна, нави пачка, ҳамаи намуди тракторое ки ами девонагиам бародарои азиз баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо ҳамин дона лайки бепула бародаро, ҳамин лайки бобигира аз шумо ҳам хоҳиш биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо лобои шумо чизе ки шумо мехоҳед мо баҳри шумо пешкаш менем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ман ватсап дар рӯи экрананд. равон кунед, иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран. Видеоро то охир тамошо кунед. як дона лайки бобигира фаромӯш накунед. ина бародаро, трактори фурӯшӣ Т28 бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. нархша 38 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати 20-солагӣ. ина бародаро, ҳамаи ҳамин техникаҳое ки дар рӯи экран дидаист, яъне плук, чизили, чизи ҳақиқатӣ ҳамин трактор ҳамаш қатӣ фурӯхта мешавад. комплект фурӯхта мешавад. касон балоношам наван мега. трактор дар ҳолати хубай, айҷош заводид мешавад. ҳамаш 100%. нарша 38 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, як бародармон роӣ кардагия мотори Т28 мега. дар ҳолати хубай, нархша 2200 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Регар. ак намедонам ин чӣ дора мотор, чӣ хелай. нархша 2200. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор қарор дорад дар ноҳияи Ёвон бародаро. присепшн фурӯхта мешавад. 34 000 сомониш мега. дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега. бо савдо карда мешавад. ина бародаро, трактора тилишкаша хитон бинед. ҳама 100% мега, ягон камбудӣ надорад. 34 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошад ё нашуд ҳамин трактора тилишка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 1988 сола бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айҷош заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қоғантепа. нархша 55 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. бештар маълумот ина дар рӯи экран ҳамаш нависагия. балонош нав, плук дорад, қатиш, ҷифкунак плук, ҳамин чизорам қатиш ҳастанд бародаро. 55 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ Беларусия 952 бародаро. соли баромадаш 2011 солай. трактор дар ҳолати беҳтаринай, дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. нархша 155 000 сомонӣ мега. трактор навай бародаро, беҳад трактори нави хубай. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин трактори хуби беҳтарин фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро суратша хитон бинед. касоне харидан мехоҳед ё нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор МТЗ-82 бародаро. документош 100% қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. трактор дар ҳолати беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, фақат болоакш неста, кабинаш неста бародаро. не ки мега заводид мешавад, ҷифт мекуна, ҳамаш 100% документ дорад. нархша 35 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. 35 000 сомонӣ арзон бародаро. кабинаш нест, бахшишда ҳамтари гуфтагия ки кабиниш нест. касоне ки харидор бошед, нашуда ин трактори бекабин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, трактори нави соз, балоношам наванд, ҳамаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳаям заводид мекунӣ, замин ҷифт мекунӣ, мегарди. ҳамаш 100% балонош соз, дискҳоошам созанд, ҳамаш 100%. нархша 80 000 сомонӣ мега. бародарои 80 000 сомониши ки трактор нави хубай, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед,
марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул. бародаро бахшиш, Ҷайҳун, Қумсангир. Трактор дар ҳолати кория, ягон камбудӣ надорад. Ҳамаш соза аз ҷӯш заводид мешавад. ҳамаи чизиш статриш заводской айхичай. Нархша 30,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Ина бародаро 30,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. Пахтаашонакам қатиш дорад. Касоне ки харидор бошед нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. Трактор ягон айб надорад, алишани мешавад. Ба ягон опел бошад, мақсад нормали опели нормали бошад, алишани мешавад. нархиш 19000 сомонӣ. Трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш созай бо 19000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳои телефон дар рӯи экрана бигиред, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро трактор МТЗ-80. трактор дар ноҳияи Данғара қарор дорад бародаро. плуг, присеп ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад мега, 60,000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. трактор созай хай камака краска праскаш нитоая мега, заводид мекунӣ, ҳай мекунӣ созай. хай бештар маълумотро худтон метавонед ки занг бизанед, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. ҳамаи чӣ саволе доред аз соҳиби трактор худтон дастрас кунед. касоне ки харидор бошед ва нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Т40 срочно фурӯхта мешавад, бо ҳамаи чизиш қатъӣ, боз мақсад савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархиш 35000 сомонӣ мега. касилкашам қатиш фурӯхта мешавад бародаро, бо савдо карда мешавад аз 35000 сомонӣ. ина трактор бародаро худтон бинед, состояниш созай мега, заводид мекунӣ, замин ҷифт мекунӣ, корборта ҳал мекунӣ, ҳама 100%. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-81 қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. трактор дар ҳолати беҳтарин ай, дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. нархша 66000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. хай трактор навай бародаро, ина худтон бинед, состояниш ҳамин маълум ай, ҳамин ранг намуди ҳамин трактор маълум ай ки трактор нави хуб ай, 4 калисаҳа ай бародаро. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин трактори фасон фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Т40 зурай мега, ҳамаш 100% ай, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Мач. нархиш 25000 сомонӣ бо савдо мега, гап занг занед, бо гап мезанем. ай 25000 сомонӣ маънаи гапш ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин трактори фасон фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳои телефонаш дар рӯи экранам бигиред, занг занед, 90 қатъӣ, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро диска барои трактор МТЗ ва дигар чизоша чиста Беларусия ай бародаро. нархша 5000 сомонӣ мега, намедонам ҳардиша мега ё бародарои азиз ё якча, 5000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин дискаҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо телефон дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфтагии соҳиби трактор бародаро навай. трактора ина худтон бинед, ё нав краска кардагӣ ё краскаш ҳамитарияй, ҳамаш 100% ай мега, ягон камбудӣ надорад. нархшам бародарои азиз арзон ай, 30000 сомониш мега, беҳад нархи арзон. 30000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро покришка камер дискаи фурӯшӣ барои Юмз Т40 Т28 размери 13 6 аз X38 барои трактори Беларусия МТЗ барои ҳамёрай
8800 сомонӣ мега, намедонам ҳардиша мега ё якча. Касоне ки харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Трактор МТЗ бародаро соли баромадаш 1991 солае. Қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 70000 сомонӣ мега, срочно фурӯхта мешавад. сум дар корша бародаро. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ай 70000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. Ина документ дорад, ҳамаш 100%. бештар маълумотш дар рӯи экран навистагиай. ҳамаш Беларусия трактор, беларускиай. касоне ки харидор бошед, ношад трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Трактор МТЗ 80 соли баромадаш 1997 солае. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ боша занг занад, бо савдо мешавад мега. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 97000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро трактора хитон бинед чӣ хеле нави созай, ё нав шудагиша, ё трактор худаш амита навай. ина бародаро трактор. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро дискаи фурӯшии 13/5 барои трактор МТЗ Юмс Т40. ҳама ина маълумоти размерош чанданд, ҳамаш имҷа дар рӯи экран нависагиай. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 1000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро дискаи фурӯшӣ барои трактори R13 қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. нархша 1000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. дискҳои нави созанд, ягон камбудӣ мега надоранд, ҳамаш 100%. касоне ки харидор бошед, нашуд ами диска фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Юмз соли баромадаш 1995 солае. трактор дар ҳолати созай, ягон камбудӣ мега низ надорад. сум дар корай, барои ҳамон мега мефурӯшумаш. ҳамаш 100%. бештар маълумот дар рӯи экран қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён бародарон. нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Юмз, ина трактори Юмз бародаро. касоне ки харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т25 қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. трактор дар ҳолати хубай, ягон камбудӣ мега надорад, нахадувай, ҳамаш 100%. нархаш 40000 сомониай, бо савдо карда мешавад бародаро. касоне ки харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 2011 соле бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдом карда мешавад. дар назди трактор бошед, трактор қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархша 106000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. хай трактора бародаро хитон бинед, намедонам нархаш камака қиматай чӣ хелея, ки трактор навай мега, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш документ ҳамаш 100%. касоне харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 1998 солае. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. ина бародаро дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 120000 сомонӣ мега, 4 калисаҳай, 120000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, ё нашуд ами трактори фасон фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор Юмс қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш аз ҷош заводид мешавад, аккумулятори статориш навай. ина бештар маълумот, ҳамаш бародаро масъала, ҳама коробка, ҳама чизиш дар рӯи экран навистагиай. чи айб дорад ё ягон айб надорад, чизе ҳаст, ин дар рӯи экран навистагиай. нархша 35000 сомонӣ мега, нархи арзонаш мега бародаро, 35000 сомониш мега, гуфтагиай, ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, яъне шо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед.
трактор сефе 400D трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе Китайскияй. Трактор Китайскияй бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе ҳозирашда. Дар шаҳри Душанбеяй фурӯшияй. Касоне ки харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро трактори навай. Ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%ай. Нархша 130 000 сомонӣ мега. Бо савдо кардан мешавад. Намедонам қатиш ягон чиз бо дора надора, гуфтагӣ нест. касоне харидор бошед, рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактори фурӯшии срочно бародаро мегӯям мефурӯшад, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. Соли баромадаш 2003 солай. трактор 2003 солай, Беларусияй. ҳамаш 100%ай. гуфтагӣ ягон камбудӣ надорад, срочно мефурӯшамаш. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами трактор фаҳмидан мехоҳед, 125 000 сомониш мега, бо савдо кардан мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳазор раҳмат бародарои азиз ки камара дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. ҳамаи меҳнатҳои мо баҳри шумо. Худо нигаҳбонтон.